ба тафсилоти пурраи хабарҳо таваҷҷӯҳ кунед. Дар ҷамоати деҳоти шаҳраки шаҳри Исфара баҳси истифодаи оби полизӣ сабаб шуд, ки Мироб, нафаре ки дар тақсимоти об масъул аст, ба 2 нафар ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ расонад. Дар ҷинояти мазкур аз олоти корд истифода шудааст. ҷабрдидаҳо падару писар буда, гумонбаршуда бо онҳо ҳамдиҳа мебошад. аз ҷараёни тафтишоти пешакӣ гузориши аввалини барнома маълумот медиҳад. мақомоти милитсияи шаҳри Исфара ҷиноят ба муқобили ҳаёту саломатиро ба қайд гирифт, ки дар меҳвари он моҷаро барои истифодаи оби полезӣ меистад. тавре милитсия иттилоъ медиҳад, санаи 7 июл тахминан соати 23 дақиқа шаҳрванд Муллоҷонов Лутфулло Аюбович, соли таваллудаш 1969, иstiqomatkунандаи ҷамоати деҳоти шаҳраки шаҳри Исфара дар ҳудуди заминҳои хоҷагии деҳқонӣ деҳаи Қалачаи Мазор бо ҳамсояш Разоқов Халлоқ Алибердиевич, соли таваллудаш 1966 ва фарзанди охирон Абдусабур Разоқови 30 сола муноқиша намуда бо истифода аз корди хоҷагӣ ба онҳо ҷароҳати ҷисмонӣ расонидааст. бояд қайд кард, ки дар рӯзи ҳодиса гумонбаршуда Муллоҷонов Лутфулло Аюбович бо ҳамин корди хоҷагӣ дар вақти моҷаро ва ҷангу ҷанҷол 2 маротиба ба коҳоки шиками ҷабрдида Разоқов Халлоқ Алибердиевич зада, аз ин қонеъ нагашта боз як маротибаи дигар ба тарафи чапи қафиси синаи фарзанди ҷабрдида Разоқов Абдусабур зада ҷароҳати ҷисмонӣ расонидааст. гумонбаршуда Лутфулло Муллоҷонов вазифаи Мироб, масъулияти тақсимоти истифодаи оби полезиро ба уҳда дошта, ҷанҷол байни ӯ ва ҷабрдида низ аз рӯи уҳдадории хизматӣ ба вуқӯъ пайваст. Як рӯз пеш аз рӯзи ҳодиса, маҳз барои истифодаи оби полезӣ байни гумонбаршуда Муллоҷонов ва фарзанди Халлоқ Разоқов моҷаро мешавад, ки баъди огоҳии ёфтани падари хонавода бо гумонбаршуда вохӯрда, боз байнашон дар баробари муноқишаи лафзӣ часпу талоши ҷисмонӣ сурат гирифт ва дар ин асно гумонбаршуда аз олоти корд истифода мебарад, ки чунин ҳаракати ҷиноятӣ ӯро дар назди қонун ҷавобгар намуд. ту бачаам бо об надодӣ, таҳқороти дафтнок аст. Ако, ман бо дафтани пешамо, ако, ман бачатон узуманзур кардам. Гуфта будам, ки зад. ҷароҳати бардоштаи ҳарду ҷабрдидаро ташхис вазнин арзёбӣ мекунад, ки айни ҳол дар беморхона бистарӣ шуданд. вобаста ба шахсияти гумонбаршуда гуфтан ҷоиз аст, ки қаблан бо ҷурми авбошӣ суд шуда, он замон низ олоти кордро ба сифати силоҳ истифода намудааст. айни ҳол аз рӯи ҳодиса бо моддаи 110 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, нисбати гумонбаршуда чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст.